ситора набиеваи 33 сола яке аз камтарин занҳои тоҷик аст ки унвони беҳтарин роҳбалади тоҷикистонро дорад, вале то расидан ба ин мартаба дар 11 соли гузашта тамоми мушкилу хатарҳои як роҳбалати воқеиро паси сар кардааст. борҳо аз сарма худро халос карда саёҳони хориҷиро дар пушташ аз дарё гузарондааст ё аз садамаи автомобилӣ ҷон ба саломат бурда ба саволҳои ноҷои мардон дар бораи машғулияташ посухҳо додааст. вале мегӯяд тамоми ин муддат меҳри ӯ ба машғулияташ бештар шудаасту кам не. вай қаблан дар чандин созмони байналмилалӣ дар вилояти Суғд ба ҳайси тарҷумони забони англисӣ кор кардааст. ситора мегӯяд тамоми ин муддат падару модараш аз кори ӯ пуштибонӣ карданд ва ҳамин дастгирӣ ӯро дар баробари танқидҳои бархи афроди суннатӣ ки мегӯянд кори раҳбаладӣ ба як духтари тоҷики хона зебанда нест устувор кардааст. бисёр таҳқирҳоам буд, бисёр чӣ мегӯям суханҳои бад буд, ба ангушт ҳам нишон медодам, мегуфтанд дар байни ин қадар мардҳо, дар байни ин қадар ронандаю дигарҳо ин танҳо худаш аз хел падару модар ҳастанд ки фарзандашонро дур аз хона иҷозат медиҳанд ки ранд. ба нақли ситора чунин бархурд ӯро нороҳат ва рӯафтода мекард, зиёд мегирист ва мехост аз машғулияташ даст бикашад. ситора гуфт тӯли ин солҳо тамоми гӯшаву канори тоҷикистонро давр зада ба гурӯҳҳои бешумори саёҳони хориҷӣ роҳбаладӣ кардааст. дар баландтарин кӯҳҳои Помир буда дар сардтарин мавзеъҳои мурғоб шабро рӯз намудааст. ба гуфтаи ӯ бархи аз шаҳрвандони хориҷӣ махсусан барои роҳҳои пурхатари манотиқи кӯҳии тоҷикистон ба ин кишвар сафар мекунанд. дар чунин роҳҳо аксаран мошинҳо вайрон шуда, ситора гоҳе чандин шабро дар кӯҳҳои сар низ паси сар намудааст. ситора мегӯяд дар тӯли 11 соли кори раҳбаладиаш ҳеҷ мушкили усулие дар кори худ эҳсос накардааст. танҳо аз назари кор дар шаҳр ва манотиқи кӯҳӣ шароити кору ҳаракаташ бо ҷаҳонгардон фарқ мекунад. вай афзуд ҳоло худро як устоди соҳаи туризм ҳам эҳсос мекунад ва метавонад ки аз пайи тарбияи шогирдон бошад, вале медонад ҳамоно духтарони шавқмандикор дар соҳаи раҳбаладии туристӣ ангушшуморанд. як сирри дигари муваффақияти ситора дар варзишгар буданаш аст. ӯ мегӯяд дар гузашта ба тайквандоу футбол ва бозии теннис шавқи зиёд дошт ва омодагии ҷисмонӣ барояш дар убури сатҳҳои зиёд хеле ёрӣ мекунад. ба қавли ин мусоҳиби мо барои он саёҳоне ки аз тоҷикистон боздид мекунанд ҷинси раҳбалад муҳим нест, фақат гоҳо ба унвони ҷаҳонгард аз кишварҳои исломӣ тарҷеҳ медиҳанд ки роҳбаладашон зан бошад. ҳоло ситора набиева ширкати сайёҳии худро дорад, вале ба фаъолияти раҳбаладиаш идома медиҳад. ӯ мегӯяд бо шурӯи мавсими сайёҳат дар тоҷикистон ки аз баҳор то тирамоҳ идома мекунад, вақти зиёдаш берун аз хона ва дур аз падару модар мегузарад. ба гуфтаи ситора ӯ то ҳадде зиндагии шахсии худро қурбони фаъолияти роҳбаладиаш кардааст. вайҳо шароити худро пеши ман мегузоранд, пеши падару модари ман ки аз кори худ даст мекашад. бовар кунед, ман аз кори худ даст кашам, ман бояд ки дар қабристон ҷой гирам. бисёр дӯст медорам кори худро. ситора бо ин вуҷуд ноумед нест ва мегӯяд дари дилашро барои он номзаде боз мекунад ки ишқи ӯро ба кору ҷаҳонгардӣ дарк ва қабул намояд.